ассалому алайкум тамошобинони азиз. 2 сол ровна пеш ма ба компанияи Faberlic ба кор омада будам. Ҳичи надоштум, на пул доштум, на хона доштум, на мошин доштум, на саводи олӣ доштум, на забони русиро медонистам. Лекин ҳаракат кардам, кор кардам, ҳамаша омӯхтам. дар мобайни 2 сол соҳиби хона ва якчанда мошин шудам, ки шоҳиди ин ҳамааш шумо ҳастен. Дар канали ма ҳамааш ҳаст. мехоҳед ба командаи ма ба кор дуроен, шумо низ мисли ман зиндагитона дигаргун кунен, соҳиби ҳамаи чӣ шавен, фарзандотона аз ҳамаи чӣ таъмин кунен. обязательно занҳои азизу меҳрубон, як рӯз пешай дар ватсапи ма бинависен. бепул барои шумо низ кора меомӯзонам. пул надорум, шароит надорум, ино ҳамаш боҳна. бепулам дар компанияи Faberlic бизнес карда мешавад. танҳо бо як электронный каталог, ҳатто каталог намехарен. тамошобинам бениҳоят осонай. занҳои азиз, бинависед